ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чӣ гуна ки медонед, шаби гузашта дар турнири ACI 161 6 варзигари тоҷик баромад карданд. 3 тои онҳо ғалаба ба даст оварданд ва 3 тои дигараш боша мутаассифона шикаст хӯрданд. дар навори гузашта мо оиди муҳорибаҳои онҳо гап зада будем, ба ғайр аз муҳорибаи Аъзам Ғафоров. Аъзам Ғафоров дар муҳорибаи Дурахшон, дар муҳорибаи Вазнин, дар муҳорибаи беҳтарин бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва ба фикри шахсӣ ман ва дигар тамошобинҳо муҳорибаи Аъзам Ғафоров зидди Вартан Асатрян беҳтарин муҳорибаи сол шуд. барои ҳамин ғалаба дар чунин муҳориба боз ҳам ширинтар аст. акнун рақибҳои навбатии Аъзам Ғафоров ва Фаридун Одилов маълум шуданд. Фаридун Одиловро дар якдуфинали гран-при вазни ним вазин муҳориба зидди варзигари машҳур ва сахти рус Михаил Махнаткин интизор аст. Друзья, давайте заглянем друг другу глаза в глаза. ана Аъзам Ғафоровро боша муҳориба дар гран-при вазни 57 кг зидди Қурбон Гаджиев интизор аст. ин муҳорибаҳо кай баргузор мегарданд ҳозирашда аниқ маълум нест, аммо фикр мекунам ки ба наздикӣ ҳамааш маълум хоҳад шуд. ҳозир боша мегузарем ба бонусҳои турнири ACI 161. муҳорибаи шом муҳорибаи Аъзам Ғафоров зидди Вартан Асатрян шуд ва ташкилоти ACI ба Аъзам $50,000 бонус, а ба Вартан боша $25,000 бонус доданд. Анис Ёқубов ва Фаридун Одилов боша барои фавран ба анҷом расондани муҳориба соҳиби $5,000 бонус шуданд. муҳорибаҳои пораро дӯстон дар телеграм канали мо тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм боша дар описанияи ҳамин навор. дигар варзигари тоҷик Давлатманд Чӯпонов ки дар муҳорибаи Дурахшон зидди чемпиони пешинаи Fight Night бо қарори доваро ғалабаро аз даст дод, баъди муҳориба эълон карда чунин суханҳо навишт. ассалому алайкум ба ҳама. миннатдории худро ба ҳамаи шумо барои дастгириҳоятон мерасонам. бе шумо турнир чунин рангин намешуд. ана оиди муҳориба боша, пас гуфтанем ки дар тақдир ҳамин будааст. ҳамин гуна худованд хостааст. дар якум раунд ман ангушти калонии дасти рости худро шикастам ки аз ҳамин сабаб муҳорибаро фаъолона пеш бурда натавонистум. миннатдории худро мерасонам. ҳамаро шунидум, ҳамаро дидум, ҳамаро ба оғӯш гирифтум, навиштааст Чӯпонов. мо ба Давлатманд Чӯпонов бурдборӣ хоҳонем ва гуфтанем ки рӯафтода нашав бародар. ғалабаҳои калон дар пешанд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мераса. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.